Қисми 17. Қори Ишканба баъд аз 2-3 моҳи воқеаи Мирзо Абдулло кам кам ҳолати девонагиро аз сар гузаронида, мизоҷаш ба эътидол наздик шудан гирифт. Акнун ӯ дар кӯчаҳо ба ҳар кас ки вомехӯрд, баъд аз ҳикояи дарду аламҳои худ, дашном додани Мирзо Абдулло ва дуои бад кардани калонон мегуфт. Ҳар чӣ буд гузашт, чист ки нагузарад, бар сари фарзанди одам ҳар чӣ ояд бигзарад. Аммо ӯ ҳолати девонагиро гузаронида бошад ҳам, гӯшту равғани баданаш ба ҳолати аввалияш наёмада буд. пӯсти баданаш монанди ишканбаи аз мурдориҳо холӣ кардашуда, чинҳои дағали ба ҳам печида пайдо карда буд. Рангаш ҳам монанди ишканбаи ҳайвоноти кушташуда, сафедчатоби моил ба хокистарӣ менамуд. Ҷанги Якуми ҷаҳонӣ сар шуд. Дар қатори савдогарон, ҳаннотон ва судхӯрони дигар қори ишканба ҳам боло гирифтан гирифт. Савдогарон ва ҳаннотон имрӯз як чизро харанд, фардо он чизро ба дучанди тани харидашон фурӯхтанд. Дар ин шароит ба фоидаи сармояи худ қаноат накарда, ба дари судхӯрон медавиданд ва ба ҳар гуна фоизи барзиёд бошад ҳам пул қарз мегирифтанд ва чизҳои зарурии кам ёфташавандаро харида анбор мекарданд. Дар ин гуна мавридҳо судхӯри серпуле ки киссаи ҳаннотонро пур мекарданд, қоришканба буд. Табиист ки аз ин гуна муомилаҳо киссаи худи қоришканба ҳам ба хубӣ пур мешуд ва аз оши сергӯшту равғани ҳаннотон шиками худро ҳам то ба дараҷаи ба кафидан расидан пур мекард. Дар соли дуввуми ҷанг пӯсти бадани қоришканба таранг, гӯшти зери занахаш овезон ва шикамаш ҳам аз пештарааш калонтар шуд. Маблағҳояш ҳам аз 2 миллион зиёдтар шуда, монанди магазони гӯштхӯр бачагони бешумор фоидаи аз ҳад зиёд мезоиданд. Қори Ишканба бо вуҷуди он ҳама фоидаҳо кори Мирзо Абдуллоро фаромӯш намекард ва дар сари ҳар оше ки рӯзе чанд бор ба вай рост меомад, ӯро дашном медод ва дуои бад менамуд. Дар соли саввуми ҷанг, соли 1916, меҳнаткашон ва фақирон чунон хонавайрон шуданд ки барои қути лоямуташон нони хушк намеёфтанд. ба муқобили ин ҳол, ҳаннотон чунон серпул ва сермол гардиданд ки барои гузоштани молу пулашон ҷой ва барои харидан чиз кам меёфтанд. Савдогарони москварав бошанд, бо тилло ва бриллиант бозӣ мекарданд. Дар ин вазъият савдогарон ва ҳаннотон ба судхӯрон муҳтоҷ намешуданд. Бинобар ин дар соли саввуми ҷанги ҷаҳон ба қори Ишканба сустӣ омад. ӯ маҷбур шуд ки ҳамаи пулҳояшро ба банк монад ва ба фоизи ками он қаноат кунад. Дуруст аст ки он маблағи калон, ки аз 2 миллион сум зиёд буд, ба ҳисоби банк ҳам хеле фоида мерӯид. Лекин ин хумори ҳирси ӯро шикаста ва даҳони ба тарафи фоидаи калон кушодашудаашро баста наметавонист. Ҳар қадар ки пулаш бисёр гардад, ҳамон қадар ҳам ба фоидахӯрӣ ҳирсаш зиёд мегардид. ӯ мехост ки аз он маблағи калон монанди пештара соле 25-30% фоида гирад, аммо ин муяссараш намешуд. Ба қавли ӯ, он рӯзҳоро об бурда буд.
он сабу шикаста ва он паймона рехта буд. бар болои ин дар соли 1916 хурданиҳои ӯ ҳам аз пештара камтар гардида буд, зеро бойҳо, ки дигар аз вай қарз намегирифтанд, ӯро ба сари табақи худ роҳ ҳам намедоданд. банкҳое ки ӯ дар он ҷо ҳисоби ҷорӣ дошт, танҳо ҳар рӯз соати 10 ба ӯ қанчое медоданд. бинобар ин ӯ маҷбур мешуд ки ба оши муқаррарии ҳуҷранишинонаш, ба ошҳои тӯй ва худоӣ, ки гоҳ рост меомаданд, ва ба чалпакҳои сари мазор қаноат кунад. ба ин сабабҳо аз соли 1916 сар карда, қори ишкамбад дубора аз гӯшт фуромадан гирифт. рангаш заҳир шуд ва шикамаш хурдтар гардид. дар он вақтҳо рӯзе ӯро дар ҷое дидам ва сабаби лоғар шуданашро пурсидам. ӯ гуфт: ман пештар дар ҳар шабонарӯз чандин бор қазию палав, мантую чалав, тӯшбераю мурғбирён, барракабобу боимҷон мехӯрдам. акнун аз он хонадонҳое ки ман пештар ин чизҳоро аз он ҷоҳо мехӯрдам, ҳарчанд бойтар шуда бошанд ҳам, барака паридааст. дерест ки ман аз он ҷойҳо лаб тар накардам. гову гӯсфанд ҳам бо хӯрдан фарбеҳ мешавад, гуфтанд. ман ки чизи хӯрдани дуруст намеёбам, чӣ гуна лоғар нашавам? ӯ қадре хомӯш истода бо оҳанги миннатдорӣ илова кард: худо хайрашро диҳад, хайрият банк будааст. ҳамин ки ба вақти чояш расида меравам, ба пеши ман қанддонро пури қанд карда бо истакони пурчой оварда мемонанд. то пур шудани истакон қанд меандозам, ба ҳадде ки чояш рехта меравад. баъд аз об шудани қанд ба болояш чойи гарм рехта нӯши ҷон мекунам. агар рӯзе 3 истакон ҳам нӯшам, ба мудири банк малол намеояд, балки вақташ хуш мешавад. акнун пули худатон ҳам аз ҳад афзун шудааст, гуфтам ман. худатон пир ҳам шудаед. чӣ мешавад ки ҳар шаб аз пули худатон яке аз таомҳои дилхоҳатонро пазонда хӯред ва нафси ба пурхӯрӣ одаткардаатонро ором диҳед? ӯ дар ҷавоби ин сухани ман байтеро ки аз як шоирони он замон дар ҳаққи судхӯрон гуфта буд, хонд: судхӯр аз пули худ нон шиканад гар ба масал, шиша сандон шиканад, атола дандон шиканад. дар охирҳои соли 1916 воқеае рӯй дод, ки он қори ишкамбаро тамоман аз кор бароварда саросима кард. ин шӯхиҳои бемавриди ширинкорони Бухоро буд. ин ширинкорон агар мешуниданд, ки қори ишкамба масалан пулҳояшро дар соединённый банк мондааст, яке аз онҳо бо вазъияти дилсӯзӣ пеши қори ишкамба меомаду гӯшакӣ карда ба ӯ мегуфт: оя шунидаед, қори амак, кори соединённый банк бад шудааст. як маблағи калонаш дар дасти аскарони душман афтодааст. имрӯз фардо мешиканад, мегӯянд. ҳар чӣ бошад, эҳтиёт кунед. қори ишкамба бо шунидани ин хабар дартоз ба банки мазкур мерафту аз он ҷо пули худро дарҳол масалан бар русско-китайский азиатский банк мегузаронид. албатта ин воқеаи ба банки дигар гузаронида шудани пули қори ишкамба аз ширинкорон пинҳон намемонд. боз яке аз онҳо пеши ӯ меомад, чизеро ки рафиқаш дирӯз дар ҳаққи соединённый банк гуфта буд, вай имрӯз дар ҳаққи ин банк мегуфт. боз қори ишкамбаи сарсахт маҷбур мешуд, ки пули худро ба банки дигар ё боз ба ҳамон соединённый банк гузаронад. ҳарчанд дӯстонаш ба ӯ маслиҳат медоданд, ки пули худро ба банки подшоҳӣ гузаронад ва банки подшоҳӣ
то вақте ки давлати императорӣ барқарор аст, пойдор хоҳад буд, ӯ қабул намекард, зеро банки подшоҳӣ аз банкҳои дигар камтар фоида медод. оқибат банкҳо ба ҷон омада пули ӯро қабул намекардагӣ шуданд. ӯ маҷбур шуд, ки ҳамаи пулҳояшро ба банки подшоҳӣ гузаронад. дере нагузашт, ки дар ҳаққи бонки подшоҳӣ ҳам хабарҳои шикастро баровардан гирифтанд. ҳар гоҳ ки дар газетаҳо хабари шикасти аскари подшоҳӣ навишта мешуд, ширинкорон ва ҳангоматалабон ҳар хабарро дучанд калонтар карда ба қоришканба мегуфтанд ва ба ӯ маслиҳат медоданд, ки аз банк дар эҳтиёт бошад. аҷаб нест, ки он шикаста монад ва пулҳояш, ки бо ҳазорон хуни ҷигар ғун доштааст, сӯзанд. аммо ӯ чӣ гуна эҳтиёт карда метавонист? агар банк шиканад ҳам, чорааш чӣ буд? пулро аз бими дуздон дар хона ва сарой монда нашавад, пас чора чист? қоришканба кам кам пай бурд, ки ширинкорон қадре муболиға карда хабарҳоро аз будаш зиёдтар намуда ба ӯ мерасонанд. бо вуҷуди ин, ки пештар ба ҷое ки газета хонда истода бошанд, ҳеҷ наздик намешуд. аз газетахонҳо хабарҳои ҷангро мепурсидагӣ шуд, лекин хабарҳои забонӣ гуфтаи онҳоро бовар намекард. бинобар ин онҳоро газета мехононд ва худаш бевосита шунида муҳокима мекард. кам кам дар газетаҳо хабарҳои шикаст чунон бисёр шуданд, ки бешӯхии ширинкорҳо ҳам аз онҳо дар воҳима афтодан гирифт. ин ҳолро рафта ба мудири банки подшоҳӣ гуфта, аз вай маслиҳат пурсид. агар худо нахоста давлати императорӣ тамоман шиканад, мову шумо чӣ кор мекунем? гуфт. мудир ӯро тасаллӣ дода, давлати императорӣ аз санг ҳам сахттар ва аз кӯҳ ҳам устувортар аст, чунки ин давлатро вазирони ҳазрати олӣ, ки донишмандтарин одамони дунё мебошанд, идора мекунанд. бинобар ин иншоаллоҳ ба давлати олӣ ҳеҷ офат нест. газетаҳои туркиву тоторӣ ба ҳазрати император душман мебошанд ва ҳар гуна хабарҳои дурӯғро сохтаю бофта паҳн мекунанд. хабари ростро аз газетаҳои русӣ ёфтан мумкин аст, гуфт ва қадре хомӯш монда илова намуд. ба ҳар кадоми газетаҳои русӣ ҳам бовар кардан дуруст нест. дар байни онҳо ҳам душманони зоти муқаддаси император кам нестанд. бинобар ин шумо хабарҳои кӯчагиро ва хабарҳои ҳар гуна газетаҳоро бовар накунед ва ҳар рӯз ба пеши ман оед. ман ба шумо аз газетаҳои мӯътабари русӣ хабарҳои ростро хонда тарҷима карда медиҳам. баъд аз ин мусоҳиба қоришканба ҳар рӯз пештар аз ҷои чоштгоҳии банк ба пеши мудири он мерафт. мудир барои ӯ кадом газетаи русӣ ки рост ояд ба овози баланд мехонд ва ба ҷои тарҷимаи хабарҳои он газета чизҳоеро, ки худ сохтааст, ба ӯ мегуфт, ки ба гӯши вай бисёр мефориданд. бо шунидани он хабарҳо қоришканба худо хоҳад ба давлати императори муаззам, ки пушту паноҳи ин банк ва ба воситаи ин пушту паноҳи ман ҳам мебошад, ҳеҷ офат нест. чашми душманонашон кур ва забони касоне, ки хабарҳои дурӯғ паҳн мекунанд, бурида бод. гӯён аз пушти мудир мебаромад ва ба чойхонаи банк рафта, истаконро пури қанд карда, ба болояш чойи ҷӯшон рехта, осудадилона нӯшида ба кӯча мебаромад ва ба сари дуконҳои газетахонҳо нишаста, ба муқобили хабарҳое, ки онҳо аз газетаҳо нақл мекарданд, хабарҳои аз мудири банк шунидаашро яке бар 10 муболиға карда гуфта, хабарҳои онҳоро рад мекард. аммо газетахонҳо барои тарсондани ӯ мегуфтанд:
аҷаб нест ки инқилоб шуда мамлакат зеру забар шавад. Дар он вақт ба фармони подшоҳ ва вазирони ӯ касе гӯш нахоҳад дод ва бенавоён сар бардошта хонаи бойҳоро тороҷ хоҳанд кард. Дар он вақт вой ба ҳоли шумо. Қоришканба аз калимаи инқилоб, ки дар натиҷаи он хонаи бойҳо тороҷ мешудааст, дар дили худ сахт тарсад ҳам бо оҳанги худтасаллидиҳӣ ба газетахонон ҷавоб медод: инқилоб шавад, шудан гирад, ба ман чӣ дахл дорад? Ман ки дар хонаам чизе надорам, аз тороҷ шудани вай чӣ метарсам? Дар соли 1917 инқилоби феврал ба вуҷуд омад. Подшоҳи Русия аз тахт фароварда шуд. Он чизе ки Қоришканба дар дили худ аз вай метарсид, ба сараш омад. ӯ донист, ки дуоҳои ӯ дар ҳаққи императори муаззам беасар рафтаанд. аз тахт фуроварда шудани подшоҳро акнун мудири банки подшоҳӣ ҳам инкор намекард. лекин ӯ аз тасаллӣ додани Қоришканба ҳанӯз ҳам боз намеистод. императори муаззам аз тахт фуроварда шуда бошанд ҳам зарар надорад, мегуфт ӯ. дар сари ҳукумат касоне нишастаанд, ки ҳамаашон одамони банкҳои мо, савдогарон ва заминдорони калон мебошанд. онҳо роҳ намедиҳанд, ки банки мо шиканад ва пули шумо бар ин хайрхоҳи давлатмандон сӯзад. ҳатто аҷиб нест, ки ба ҷои ҳазрати император амакашон великий князро подшоҳ бардоранд. аммо Қоришканба акнун бо ин гуна суханҳо тасаллиёб намешуд, зеро ӯ шунида истода буд, ин ки корҳоро инқилоб, ки аз вай табиатан метарсид, карда истодааст. ӯ шунида буд, ки дар Русия мужикони қишлоқ сар бардошта ҳавлӣ, замин, молу асбоби деҳқонии заминдорони калонро пахш карда гирифта истодаанд. аҷаб набуд, ки ин ҳол дар шаҳрҳо ҳам роҳ ёбад ва пойбараҳнагони Петроград ва Москва бар ин шаҳрҳои марказӣ ба по хеста банки подшоҳиро пахш карда гиранд. дар он вақт албатта банки подшоҳӣ, ки дар Бухоро ҳаст, низ мешикаст ва дар натиҷа пули ӯ ҳам, ки аз ҷонаш азизтар аст, месӯхт. ӯ бо ин андешаҳои пурдаҳшат ба фарёд омада нолакашон мегуфт: омад ба сарам ҳар он чӣ метарсидам. Қоришканба ҳарчанд фикр мекард, аз ин қазои осмонӣ роҳи халосӣ намеёфт ва ғайр аз хун хӯрдан, алам кашидан, аз гӯшт фуромадан ва ишканбаи худро торафт хурд кардан чораи дигаре надошт. ӯ чӣ кор ҳам карда метавонист? ӯ аз тарси дуздон пулро бурда дар хонаи худ ё дар ягон сарой монда натавонад? бойҳо ба қарз нагиранд, агар ба ҳукумати амир супорад, ӯ рӯйрост пулҳои ӯро мехӯрад. пас ба ғайр аз он ки то омадани табар кунда меосояд, гӯён пулҳояшро ба банки подшоҳӣ мондан гирад, чораи дигар надошт. Қоришканба дар он рӯзҳо ба кӯча камтар мебаромад ва дар вақти ба кӯча баромадан ҳам бо тангкӯчаҳо ва пасткӯчаҳо роҳ мерафт, то ки ба ягон одами шумхабар вохӯрда, хабари бадеро шунида, дилаш сиёҳ нашавад. ӯ дар он рӯзҳо танҳо ба банк рафта чой менӯшид, ба пеши ҳуҷранишинонаш рафта ош мехӯрд ва ба ҷанозаҳо рафта ертиш мегирифт, аммо ба раставу бозор намебаромад. қисми 18. Қоришканба дар тирамоҳи соли 1917 шунид, ки болшевик ном касе ба сари ҳукумат омадааст. ӯ ин номро аз он пеш нашунида буд. дуруст аст, ки ӯ аз мудири банки подшоҳӣ
эҳтимоли подшоҳ шудани князро шунида буд, аммо ин ном ба он номе ки ҳоло аз ёдаш баромадааст монандӣ надошт. лекин аҷаб набуд ки ин ном номи дигари ҳамон княз бошад, ки мудири банк хабар дода буд. дар ҳар ҳол таҳқиқ кардани ин хабар ва муайян намудани кӣ будани болшевик лозим буд. Қоришканба барои ҳал кардани ин масъала рост ба банк рафт, то ки мудирро, ки ягона одами ростгӯй аст, дида ҳақиқати ҳолро фаҳмад. Аммо Қоришканба вақте ба бинои банк расид, ки ходимони он ҷо сандуқ ва халтаҳои нақдинаашонро гирифта ба Когон рафта буданд. ӯ аз ходимони банк танҳо тарҷумонро дид, ки аз ҳама охиртар аз бинои банк баромада ба хонаи худ мерафт. тарҷумон аз ҷумлаи ширинкорони Бухоро буд, ки чандин бор бо хабарҳои беасоси худ Қоришканбаро тарсонда буд. ӯ аввал хост, ки аз он шумхабар чизеро напурсад, то ки ба ҷавобҳои бардурӯғи ӯ дилаш сиёҳ нашавад. Аммо боз фикр кард, ки то бад нагӯӣ нек намеояд, гуфтаанд ҳар чӣ бодо бод, аз ӯ мепурсанд. пас аз бадгӯиҳое, ки ӯ албатта дар ҷавоби пурсиши ман хоҳад кард, шояд рӯзи неке пеш ояд. Қоришканба бо ҳамин мулоҳиза аз тарҷумон пурсид: ба сари ҳукумати Русия болшевик омадааст, мегӯянд, ин хабар рост аст ё дурӯғ? Рост аст, тарҷумон ҷавоб дод. Қоришканба ба ин ҷавоби эҷобии тарҷумон як дараҷа хурсанд шуда боз пурсид: магар болшевик ҳамон вел ё век ё велка княз нест, ки мудиратон ба сари ҳукумати Русия омадани ӯро тахмин мекард? шумо магар велики княз гуфтан мехоҳед, ки мудир ба мо ҳам борҳо дар бораи ӯ фоли нек зада буд? Тарҷумон эзоҳ пурсид. бале бале, худашон, велики княз, номи муборакашонро боз фаромӯш накунам, велики княз. Қоришканба ин номро чандин бор такрор кард. Не, гуфт тарҷумон мат кашида ва давом намуд. Болшевик дигар асту велики княз дигар. Болшевик линги князҳоро аз осмон меорад. Қоришканба ба шунидани ин ҷавоб аз тарс як қад парида пурсид: хуб, шӯхиро як тараф монед, ба ростӣ гӯед, ки болшевик аз инқилоб, ки чанд моҳ боз сар бардошта ҳамаро безобита кард ва Николай бар ин як подшоҳи нозанинро аз тахт фуровард, беҳтар аст ё не? ва ӯ ба ҳоли мо бар ин касоне, ки нахӯрда, напӯшида, рост гуфта, дурӯғ гуфта 5-6 танга ғундоштаем, раҳм карда ба ҳоламон мегузорад ё не? Тарҷумон баъд аз қадре фикр карда истодан, ба ҷавоб додан даромада гуфт: он инқилобе, ки то ҳол шунидаед ва аз вай монанди харе, ки аз шер тарсад, дар биму ҳарос афтодед, кори аввалини болшевикон буд. Болшевикон роҳ намедиҳанд, ки шумо бар ин судхӯрон миллионҳо сум пулашонро, ки аз хӯрдани хуни мардум ҷамъ кардаанд, дар банк гузошта, аз фоидаи он маблағ ҳар сол садҳо ҳазор сум даромад карда, шикамашонро хорида нишинанду оммаи мардум аз гуруснагӣ бимиранд. бинобар ин ман гумон надорам, ки онҳо ба шумо раҳм кунанд. ин ҷавобро шунида ранги Қоришканба парид, аъзои баданаш ба ларза афтод. худдорӣ карда натавониста ба девор такя карду бо тарзи худ тасаллидиҳӣ гуфт: хуб, банки шумо, ки пули ман дар вай аст, ҳанӯз побарҷост. то реша дар об аст, умеди самар аст, гуфтанд. аз марги наёмада ин қадар тарсида, ҳар рӯз 100 бор мурда, зинда шуда, азоби ҷонканиро кашиданам барои чист? реша дар об нест, гуфт тарҷумон бо оҳанги қатъие, ки
қариб буд дили қоришканбаро кафонад. Дар Петроград, дар Москва ва дар дигар шаҳрҳои калон болшевикон банкҳоро гирифтаанд, фабрикаҳо ва заводҳоро гирифтаанд, пароходҳои дарёҳоро низ гирифтаанд, роҳҳои оҳан ва вагонҳоро гирифтаанд. Ҳамаи заминҳои заминдорони калон бо асбоби деҳқонияшон аз они деҳқонони камбағал ва меҳнаткаш гуфта қонун баровардаанд. пас дар ин ҳол чӣ гуна реша дар об мешавад? Реша дар об нест, дар оташ аст. Реша месӯзад, балки сӯхта хокистар шуд, аммо шумо гумон мекунед, ки реша дар об аст. хона аз пойбанд вайрон аст, аммо шумо хурсандӣ мекунед, ки бомаш саломат асту побарҷост. қоришканба гумон кард, ки раги ширинкории тарҷумон ҷунбида шӯхиҳои навбатиашро сар кард ва ӯ мехоҳад ба воситаи ин шӯхиҳои бемаврид ӯро беаҷал кушад. Вагарна ҳеҷ мумкин нест, ки болшевик ном як кас баромада ҳамин қадар сарвату дороие, ки аз они шахсҳои ҷудогона ва моли хусусии ширкатҳои одамони махсус будани онҳоро ҳам қонунӣ, шариат ва ҳам закони императорӣ ҳимоят мекунад. Аз они ман гуфта нишинад ва ба ӯ касе чизе ҳам нагӯяд. қоришканба бо ин мулоҳиза оташинонона ба тарҷумон гуфт: даф шав аз пеши назарам, дур рав, шумхабари кӯрнамаки даҳон бефаровез. Илоҳи забонат бурида бод. Фардо бин туро чӣ кор мекунам? Фардо агар ин суханҳои ту кӯрнамакро ба мудир хабар дода, туро аз хизмати банки подшоҳӣ пеш накунонам, ман одам набошам. Тарҷумон ба ин суханҳои қоришканба қаҳқоҳзанон хандид ва дар зимни ханда шумо аз ин пеш ҳам одам набудед, гуфта хандакунон аз пеши ӯ дур шуд. қоришканба аз хандаи тарҷумон ба гумони худ ҷозимтар шуд, ки ӯ шӯхӣ карда будааст. Бинобар ин қадре дилаш кушода шуд, аммо ҳамон лаҳза суханони пурдаҳшати ӯро ба ёдаш оварда, агар гуфтаҳои ӯ рост бошанд, ҳоли ман чӣ мешавад, гӯён дар тарс афтод ва ҳамчунон монанди ҳайкали беҷон ба девор такя карда фурсате беҳиссу ҳаракат монд. қоришканба баъд аз он ки чанд дақиқа ба девори бинои банк такя карда истод, акнун дар ин ҷо истодан бефоида аст, гуфта ба худ андешид. Банк баста шуда, мудираш ҳам ба когон рафтааст. Ман дар ин ҷо аз кӣ хабарҳои ростро мефаҳмам? Бо ҳамин мулоҳиза ӯ низ ночор роҳи хонаи худро пеш гирифт. қоришканба бо вуҷуди ин ки он рӯз аз рӯҳ афтода бисёр суст шуда буд ва мувофиқи одати рӯзҳои охиринаш бо пасткӯчаҳои камодам мерафт, шитобкорона қадам мепартофт, то ки ба ягон ширинкори шумхабар вохӯрда аз вай хабарҳои пурдаҳшат шунида дилкаф нашавад ва пеш аз омадани аҷали табиӣ мурда аз пулҳояш ҷудо нашавад. қоришканба аз мурдан наметарсид. Агар ӯ медонист, ки баъд аз мурданаш пулҳояшро ҳамроҳи мурдааш бурда дар гур дар як ҷой мегӯронанд, ин гуна маргро бо хурсандӣ пешвоз мегирифт. Аммо ӯ аз он гуна марг метарсид, ки бимираду ба сабаби мурдан аз пулҳояш ҷудо шавад. ҳар гоҳ ки ба хотири ӯ ин гуна марги пурдаҳшат мерасид, афсӯсхӯрона байти зерини Мирзо Абдулқодири Бедилро, ки ба маҳбубааш хитобан гуфтааст, ӯ ба пулаш, ки назар ба ақидааш аз ҳар гуна маҳбуба маҳбубтар аст, нисбат дода замзама мекард: дар дами мурдан маро бар зиндагӣ афсӯс нест,
ҳайф домонат ки аз дастам раҳо хоҳад шуд. назар ба фикри қоришканба ҳаёт иборат аз пул буд. ҳаёт ва лаззатҳои ҳаёте ки ҷудо аз пул бошад ба чизе намеарзиданд. қоришканба ба хонааш рафта бо куфтагии рӯҳӣ зуд дар ҷойхобаш ёзид. аммо ӯро хоб намебурд. соате 100 бор аз паҳлӯ ба паҳлӯ мегашт, чун мӯи дар оташ афтода ба худ мепечид ва монанди мори саркуфта талвоса мекард. ночор саҳари барвақт аз ҷояш бархоста таҳорат кард ва қуръонро, ки аз рӯзи хатми қуръони занонаш боз ба дасташ нагирифта буд, аз тоқча гирифта кушода 2-3 оят тиловат кард. каломи шарифро шафеҳ оварда аз даргоҳи Худои Карим дубора бар тахт нишастани императори муаззамро бо зорӣ пурсид. вай баъд аз шунидани азони бомдод, ки 1 соат пештар аз баромадани офтоб гуфта мешуд, аз ҳавлияш баромада ба масҷиди Мағок рафта намози бомдодро бо ҷамоат адо кард. аммо дар ҳалқаи маснавихонӣ, ки ҳар пагоҳ дар он ҷо баъд аз бомдод ташкил меёфт ва пештар нишаста шунидани маснавии Мавлавии Румиро одат карда буд, он рӯз нанишаст ва зуд аз масҷид баромада ба пеши дари бинои банки подшоҳӣ, ки дар тими нав воқеъ шуда буд, шитобкорона рафта дар он ҷо бар рӯи санги мармар нишаст. аз Когон омадани мудири банкро нигарон шуд, то ки аз вай хабарҳои хуши пухтаро шунида осуда гардад ва тарҷумони шумхабари Курнамакро, ки дирӯз рӯйрост ба давлати императори муаззам душмании худро нишон дода буд, аз хизмати банк дур кунонад. соат 8 шуд, аммо мудири банк бархилофи одати муқаррарияш то он вақт аз Когон наёмад. соат 9 шуд, аммо аз ӯ ҳанӯз хабаре набуд ва ходимони дигари банк ҳам то ҳол наёмаданд. дили қоришканба аз тангӣ ба кафидан расид. ӯ гумон мекард сари синааш, ки чанд гоҳ боз аз гӯшт фуромада пӯсташ ба устухонаш часпида буд, дамида рафта истодааст ва дар хаёлаш чунин меомад, ки сандуқи синааш аз камоли дамидагӣ мекафад ва дилу шушаш аз он ҷо берун баромада меравад. ӯ сари синаашро бо кафу панҷаҳои ду дасташ пахш мекард, аммо дамидагии он ҷо зер намехӯрд. баръакс, дақиқа ба дақиқа боз ҳам баландтар медамид. соат 10 шуд, 11 шуд, аммо ҳанӯз аз Когон касе наёмад. акнун қоришканба дар дили худ мегуфт, ки агар ҳамон тарҷумони шумхабар ҳам меомад, хуб мешуд. дурӯғ ҳам бошад, шӯхӣ ҳам бошад, ҳар чӣ бошад бошад, ягон хабар мерасонд. кори ман яктарафа мешуд. аз ин гуна каҳдудвор куркур сӯхтан, якбора даргирифта шӯлавар шудан беҳтар аст. аммо ӯ ҳам наёмад. дар дили қоришканба бетартиб ва пасту баланд задан гирифт. гоҳо дили ӯ чунон суст шуда мерафт, ки қариб аз ҳаракат боз меистод. гоҳо бо дараҷаи баланд мезад, ки садои дукур-дукури зарбаҳояшро худ мешунид. роҳи нафаси қорӣ то рафт тангтар мешуд. боре чунин ҳолат рӯй дод, ки ӯ нафасаш кашида натавонист ва аз тангии нафас наздик буд, ки ба замин ғелад. ӯ бо умеди қадре ёзондани роҳи нафас аз ҷояш бархост, аммо сараш гашта ва чашмонаш сиёҳ зада қариб буд, ки ба кӯча ғалтад. лекин ӯ пуштнокӣ ба девор такя карда худро аз ғалтидан нигоҳ дошт. қоришканба дар вазъияти рост ба девор такя карда истодан 2-3 нафаси дароз кашид. роҳи нафасаш қадре кушода шуд.
ӯ ҳолати тангии дил ва ғалаёни хунро гузаронида буд. ӯ баъд аз қадре ором гирифтан соаташро аз бағал бароварда кушода дид. мили соат ба 12 наздик расида буд. ӯ ин дараҷа дер шудани вақтро бовар накард ё ин ки бовар кардан намехост. аҷаб нест ки мизони соатам таранг шуда пеш рафта бошад гуфта дар дили худ худро тасаллӣ дод ва барои тасдиқ кунонидани ин умеди худ аз касе ки дар он вақт аз пеши бинои банк мегузашт пурсид: соат чанд? роҳгузар бе он ки аз роҳаш боз истад, аммо қадамашро қадре сусттар партофта, соаташро аз бағалаш бароварда кушода дид. 12 гӯён бо суръати пештарааш гузашта рафт. қоришканба пеш нарафта, балки пас мондани соати худашро фаҳмида, дар ноумедӣ афтод. пайдо шуда худ ба худ гуфт: аҷаб нест ки мудири банк бемор шуда бошад, ё пои аспаш шикаста бошад, ё ин ки ба фойтунаш ягон шикаст пайдо шуда бошаду бинобар ин имрӯз ба шаҳр омада натавониста бошад, ё ин ки дер монда бошад. хуб гӯён аз дили худ гузаронид қоришканба. бархилофи ҳамаи умедҳои ман, ин муайян аст ки соат 12 шудааст, аммо то ҳол на аз мудири банк ва на аз ходимони банк асаре нест. вақти намози пешин ва ҷанозаи хонақоҳи девонбегӣ ҳам расид. акнун дар ин ҷо истодан ҳам фоида надорад, балки зарар дорад ки аз ҷанозаҳои худоӣ ва ертишҳои онҳо маҳрум мемонад. аз ин ҷо рондаю аз он ҷо монда шудан кори беақлона аст. ҳамин қадар зарар бас аст ки имрӯз аз оши пеш аз пешинии ҳуҷранишинам маҳрум мондам. қоришханба бо ҳамин мулоҳиза аз роҳрави сементии пеши банк ба тарафи лаби ҳавзи девонбегӣ раҳсипор шуд, аммо баъд аз 2-3 қадам партофтан аз рафтан бо роҳи рост боз истода, фикр кард ки ба растаи баззозӣ фуромада бо кӯчаи калон равам беҳтар аст, чунки дар он раста ояндагони Когон аз дур намоён мешаванд. шояд дар он роҳ ба мудир ё ходимони аз Когон ояндаи банк вохӯрда, аз онҳо ягон хабари тасаллибахше шунавам. вай бо ҳамин андешаи умед ба дасти рост баргашта ба растаи баззозии поён фуромад ва аз он ҷо ба тарафи шарқ рӯ ба рӯи аз Когон ояндагон нигоҳ карда қадам партофт. ва дар ҳар қадам партофтан то чашмаш кор мекард, ояндагони роҳи Когонро аз назараш мегузаронид. роҳ пур аз аспу хару аробаву фойтун ва пиёда буд, аммо дар байни онҳо аробаи ресордорӣ чорчархаи дарози сеаспа, ки дар вай халтаҳои пури пулро бор карда ходимони банк ва посбонони мусаллаҳ савор шуда бошанд, наменамуд ва инчунин фойтуни болопӯшидаи дуаспаи налҳои поҳои аспонаш резинӣ, ки дар вай мудири банк менишаст, низ набуд. қоришканба то пеши бинои дорӯфурӯшӣ, ки дар рӯ ба рӯи даромади аввалини ғарбиҷанубии хонақоҳи девонбегӣ воқеъ шудааст, расид ва дар он ҷо лаҳзаи рост истода, боз як бори дигар роҳи ояндагони Когонро бо диққат аз назар гузаронид. аммо аз он касоне ки меҷуст асаре набуд. қоришканба умедашро тамоман канда мехост ба лаби ҳавзи девонбегӣ дарояд, аммо дар вақти даромадан боз як бор сарашро гардонда, бори охирин ба тарафи бозори Алаф нигарист. ӯ дар ин нигаристан ба чашмони худ бовар накард, зеро ӯ бархилофи чашмдошти худ дид, ки аз он сутари бозори Алаф як аробаи дарози чорчарха омада дар бозори Алаф
ба аробаҳои сари роҳ банд шуда монд. ӯ чашмонашро бо остини худ молида, равшантар карда, бори дигар бо диққаттар нигарист. ӯ бе ҳеҷ шаку шубҳа дид, ки аробаи дарози чорчарха дар бозори алаф банд шуда мондааст. бо дидани ин ҳол қариб буд аз хурсандӣ дилкаш шуда шодимарг шавад, чунки сохти он ароба аз аробаи банк ҳеҷ фарқ надошт. аспонаш ҳам монанди аспони аробаи банк сиёҳ ва калон буд. фақат фарқ ҳамин буд, ки дар аробаи банк 3 асп мебастанд, аммо ин аробаро 2 асп мекашид. лекин ин фарқ ба шодии қоришканба халал нарасонид. ӯ дарҳол фикр кард, ки шояд як аспи банк бемор ё маъюб шуда бошад, ки имрӯз ба ароба 2 асп бастаанд. аммо он ароба ба зудӣ расида наомад, ки қоришканба дар вай халтаҳои пул ва ходимони банкро дида дилаш ором гирад, чунки аробаҳои дучархаи баланди сербари боркашии Бухоро, ки онҳоро қолиби кӯча меномиданд, ба пеш омадани он аробаи чорчарха роҳ намедоданд, зеро онҳо рӯ ба рӯи ҳам омада роҳро баста буданд ва аробакашони шурапушти даҳанкалони бо ҳам ҷангида ва якдигарро дашном дода, ҳеҷ кадомашон аробаҳои худро пас кашида ба якдигар роҳ намекушоданд. қоришканба хост пештар рафта зудтар хабарҳои хушро шунавад, аммо лои тарафи бозори алаф ба пиёдагардӣ ҳеҷ роҳ намедод. ночор ӯ ҳарчанд душвор бошад ҳам, дандон ба дандон монда, сабр карда, расида омадани он аробаи дарозро мунтазир шуда истод. оқибат кушоиш рӯй дод. аробакашони пешраванда, ки бо аробакашони аробаҳои пешоянда меҷангиданд, мағлуб гардида маҷбур шуданд, ки аробаҳои худро пас кашида ба растаи собунфурӯшӣ гиранд. бо кушода шудани роҳ аробаҳои пешоянда ягон ягон омада аз пеши назари қоришканба гузашта гирифт. қоришканба бо дидани ин ҳол байти зерини Абдураҳмони Ҷомиро, ки дар хурдсолагиаш ёд гирифта буд, муносиби аҳволи худ ёфта хонд. бас ки дар ҷони фигори чашми бедорам туӣ, ҳарчи пайдо мешавад аз дур пиндорам туӣ. қоришканба бо камоли наумедӣ, ки ба ғуссамарг шудан наздик расида буд, ба лаби ҳавзи девонбегӣ даромада ба саҳни хонақоҳ баромад. даруну беруни хонақоҳ бо намозхонон пур буд. ҳамаи намозхонон рӯи саҳн ба рӯи ҷойнамозҳои худ дузону нишаста мунтазири азон буданд. дар пешгоҳи саҳни ҷанубӣ 3 тобут менамуд, ки дар гирди яке аз онҳо суф, дар дуввум заррини пасти кӯҳнаи рангпарида ва дар атрофи саввуми кимхоби сурхгули нав кашида шуда буданд. қоришканба аз дидани ин ҳол хурсанд шуда ва дар дили худ орзу кард, худо мекард, ки ҳар сеи ин тобутҳоро ба як гӯристон мебурданд, якбора ба 3 иртиш соҳиб мешуданд. дар он вақт ҷойи оши чоштгоҳии як ҳуҷранишинам, ки имрӯз аз вай маҷбуран маҳрум мондам, пур мешуд. ҳеҷ набошад дуи ин мурдаҳоро ба як қабристон мебурданд, ба гирифтани 2 иртиш комёб мешуданд. қоришканба баъд аз қадре андеша карда истодан, хуб, агар кадоми ин мурдаҳоро ба як мазори дигар баранд, чӣ бояд кард? гӯён худ ба худ суол дод ва дар ҷавоб ба ин фикри қатъӣ омад, ки дар он вақт аз паси тобуте, ки ба гирди вай кимхоби сурхгул кашидаанд, хоҳам рафт. зеро аз даври тобути он мурда маълум мешавад, ки вай ҳам ҷавон аст ва ҳам аз хонадонҳои бойҳост, чунки барои марги ҷавон дили ҳар кас, хусусан дили падару модар ва хешовандонаш месӯзад ва дар натиҷаи ин дилсӯзӣ иртишро хубтар медиҳанд. ғайр аз ин бойҳо
барои худро аз фақирон болотар нишон додан, дар мурдаҳои худ ертиши калонтар медиҳанд. Ин мурда, ки ҳам ҷавон асту ҳам бойбача, ертиши ӯ албатта пурқиматтар хоҳад шуд. Қоришканба баъд аз ба як қатор омадан дар бораи мурдаҳо ва ертиш дар сафи намоз ҷой гирифтан хост, аммо ӯ ҷойнамоз надошт. Бинобар ин байни сафҳои намозгузоронро гардида, дар як ҷойнамози як тарафаш холимондае ҷой гирифт. Бисёр дер накашида, муаззин барои намози пешин азон гуфт. баъд аз гуфта шудани азон, мардум бархоста ба намоз шурӯъ карданд. Қоришканба дар қатори мардум аз ҷояш бархоста, дастонашро баробари гӯшҳояш бардошта, мехост ба намоз шурӯъ кунад. дар ин вақт як каси кӯтоҳқомате аз сафи ақиб пеш омада, аз тарафи дасти росташ ба ӯ наздик шуда, бо овози паст «Қориамак» гуфт. Қоришканба дар ҳолате ки рӯйҳои ду нарангушти дастонаш ба нармиҳои ду гӯшаш расонидагӣ буданд, ба тарафи росташ якрӯя гардида, барои хубтар шунидани суханони овоздиҳандаи кӯтоҳқомат хамтар шуда, гӯшашро ба даҳони ӯ наздиктар бурд. «Магар нашунидед?» овоздиҳанда пурсид. «Чиро?» Қоришканба дар ҷавоб аз вай пурсид. Болшевикон дар Когон ҳукуматро ба дасти худ гирифта, банкҳоро ва аз ин ҷумла банки подшоҳиро бо ҳамаи пулҳои коғазӣ, тилло, нуқра ва коғазҳои қиматдорашон мусодира карданд. Қоришканба бо шунидани ин хабар «Оҳ пулакам» гӯён, бо ҳамон вазъияте ки ба гӯянда гӯш медод, як паҳлӯ ба замин ғалтид. Намозхонон ба ин ҳодиса аҳамият надоданд ва барои ин кор намозашонро вайрон накарданд. Аммо баъд аз адои намоз диданд, ки аз даҳони Қоришканба қадре хуну зардоб омада, бар рӯи санги саҳн рехтааст. Як тарафи рӯй ва ҷоғаш ба санг бархӯрда харошида шудааст. Симояш ранги хокистарии тира пайдо кардааст ва ангуштони дастонаш ба гӯшҳояш часпида шах шуда мондаанд. ӯ мурда буд.